рости гап ҳамин хоҳишмандои сечка бисёри бародару комментариҳо дар ин ҳастанд ки ҳам сечкаи хуб шаст ёмка кунен. Маравад ҳамин сечка ҳолаташ беҳтарин бародаро ва нархе ки соҳиби ҳамин гуфтестай меарзад ё ин ки не, фикротонро ҳатман дар комментария бинависонен. Салом мегӯем бар ҳамаи бародарон ва подписчикои канал. Бародаро якчанд мошинои гуфтагии шуморо дар ин навор омода кардаем ва барои шуморо пешкаш мегардонем. وقت شما رو هم نمیگیریم نوار تا آخر تماشا کنین در نوار یک تایی لایک بگذارین فکرتون حتما در کامنتار بنویسونین مرسدس سچکا باردارو خوب نیکتا ولات خوبی دیگهش تماشا کنین 98 ساله ابیام یک گاش قطعی 4 تا بالون نو کسایی که مفهوم میشن نمره کم هسته ولاتش خوبه بنزینی خالی گاز ایدک نیست بالونش هم نوای از یک سالون شما میگیرم تماشا کنین چخلوش نوای коробкаш механик 153000 пробег дора печка консонер ҳамаш кор мекунад лукам дора лукшан тамошо кунед каталог новай ҳай лухтонам мебинед улача нақша чанд гуфт тирака 82000 нақша мега бо муомилаам дора номро якара мемонам занг занед номро тамего яка 779 07 97 79 97 79 сечкара ҳолати хубша хай бо хутона мебинед улача хундаи саната бародаро хубинакта ҳолати хубиш тамошо кунед 2013 сол авёми ди гибрид қати 4 та балона вагони шай тамошо кунед ҳолати хубиш аз як салон ша мегирам касои ки маъқул мешаванд номро якам ҳаст чухулу ҳамаш наван салон кожа ҳамаш қоидави аз як ай пеша мегирам даро электропакет абагреф дорам мултирулам ҳаст коробкаш автомата старстопам дора печка консонер ҳаст потолок панорама роз як ай пеша мегирамш 4 та балон навай свет сафед нақша чанд гуфт тирака 115 нақша 115000 мега тари муомилаам дора бо муомилаам дора ҳоз як ай тараф ҳам мегирамш тамошо кунед фул чай бародаро солои навш чӣ мошинаи хубанам ёд ҳози ман номро якара мебонам ай пеш ҳамин номро мешавад ка 95 05 3341 номро якара мебонам занг занем қайтон номраи хубам мекуна ҳолати хуб шад ҳай бо хутона мебинед улача каталог панорама зали камера ҳам дора Lexus RX 350 бародаро хубинакта ҳолати хубиш тамошо кунед касои ки маъқул мешаванд номро якам ҳаст 2014 солаи солои наваш вагониш 4 та балон навай аз як салон ша мегирам тамошо кунед касои ки маъқул мешаванд номро якара мемонам қайтон муомилаи хубам мекунам даро электропакетан абагреф дора мултирул ҳаст автомат
старстоп, печка, кондиционер ҳамаш кор мекунад, лукам дорад. ҳамон навртош ҳаст. бензини холия. нарша чанд гуфти рака? 140,000 нарша мега, тари муомила ҳам дора. Срочни фурӯшия. Номро тавга ка? 98 41 32. хуб ман номрои акара мемонам, касоида ки маъқул мешава. Майли намемонуша. Пешя бигирам. ҳолати хуби хуб шай бардору. 140 таш мегам, бо тари муомила ҳам дора. Тамом акам номродам мемонам. Таро табардаро хубинакта ҳолати хуби дигааш тамошо кунед, касоие ки маъқул мешаванд, номрои ака ҳаст. 2008 солаи сасяни хуб шай. Бензини холи. Оз як салонша мегирам, тамошо кунед, касоие ки маъқул мешава, номрои акам ҳаст. چخلو همش نمان ماشا اصلا اکی باشونه گیر آمیزه ما صحابه کنیم مثلا اون پیشی بوش ساخت کنیم даро электропакетан коробкаш автомата чхоло шамаш на кондиционер печкаш ҳам ҳамаш кор мекунад. Чхоло ҳамаш на як метр русиду но اینجا ما سالدون دیگه уҷатош ҳам ҳаст на ка? ва уҷатош тари падавош ҳамаш 100% барда. нарша чанд гуфти? 59,000. 59,000 бо мобилан дорад. номрои акара пеш ҳама мемонам. ватану рафтани Москва рафтани. номрои ака 987 23 23 67. ҳолати хушайхай бо худтон ҳам мебинед дар камера. балонош шуд диской девна загай. Böyle beylaş ne? Karo. Ya aksek şey yapayım o kadar. ҳолати хушай. Karo. Biyorum. Ne yapıyorum? Biraz yapıyorum. Mercedes сечка баъдаро хуб някта ҳолати хуби хубаш тамошо кунед. 98 сола объёми 4 қати 4 таванона ҳуҷҷат таъинровка ҳам дора. касоие ки маъқул мешаванд, номрои ака ҳастай. боз як салонша мегирам, тамошо кунед. чхолош наван коробкаш автоматай 33000 пробег дора. печка кондиционер ҳамаш кор мекунад. ҳамаш кор мекунад. оз ягар кафо ҳам мегирмаш. бензини холи а? О, фақат бензин. чхоло ҳамаш нава. ба нарша чанд гуфти рака? Наша 80,000. 80,000 бои тари муомила ҳам дора. Иншаллоҳ. номро тамегӯ ака? 4 4 та 5 232 232 21. 21. хуб ман номрои акара мемонам, касоида ки сечка маъқул мешавад, занг зани қайтон муомилаи хуб ҳам мекунад. ҳолати хуб шад. Чӣ? автолайк. من تماس دیم لاک بودن کوی
ҳолати хубча хуб ин як Карол Айдга бародаро барои шуморо камера мекунем тамошо кунед 2006 сола объёми 1.5 хати ишам бензини холи 4 табалон нав сасаяни хубча рӯз як салоншон мегирем тамошо кунед тағои дарои шавӣ мекунӣ хай ҳамин ҷа мегирамш чӣ куна мекунам дарош худ фай оҷа иҷа автоматай коробкаш автоматай наворотош кор мекунад дарош электропакет нақша 75 000 мега бо мобилаам дора номро якара мемон занг занем қайтон мобилаи хубам мекунад номро яка 287 20 0002 برای تو باید бовака